салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Necatop. Тамошобинони гиромӣ, видеоролики имрӯза необични, яъне ғайриоддӣ мешава. Масалан, як кампире ки мебинед чизе шакидестай, бовар намекунед ин наҷосата гирифта дар инҷо шакидеста ки кӯдако бозӣ накунанд, ё ин ки замин худ ба худ фурӯ мерава, ё ин ки не занак ба ҷои давлени санҷака дар пешони кӯдак мона, спирта мечака дар чашмош ва ҳар гуна ҳамхел видеороликҳои аҷоиб. Масалан, бо инеша мебинед ки под юбкаи и занак даромада сурат гирифтаистай, намедонам ба хотири чӣ. Видеоролика то охира тамошо мекунем, дастгирӣ мекунем, бениҳоят ҷолиб хоҳад буд. Зангуларо пахш мекунем, подписатсия мекунем, як лайки дигар ва рафтем. ин ролик бо ёрии 1xbet сохта шуд. Агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. Барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред. Баъдан дар шотон пул партоен. Баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. Силкаш дар описания. ба ролика сар мекунем айнаи кампираки девона. На самом деле подтвердит кардагин ки кампир мисол девонай, яъне бемории рӯҳияй, ин ҳодиса дар Ленинградская област мешавад, дар шаҳри Гатчина ва ин якчанд солае ки ҳамхел подряд пайҳам баромада ҳамин качелика наҷосат ё ин ки ягон хоку лой мешака, то ин ки кӯдако дар инҷо бозӣ кардан натонанд. Чаро ин корро мекунанд, мо ҳам намедонем, ҳам қашан медонем ки ин кампир бемории рӯҳӣ буде. Ага, тут светит целый двор. Да, спасибо. Всего доброго. Ага, до свидания. дар видеои навбатӣ чӣ гуна ки мебинед, ҳамин корманде ки бояд температураи одаморо санҷаб, яъне ҳамин ахранаи ҳамин здания, ба ҷое ки температура санҷака дар пешони кӯдак мона, антисептика мегираву дар пеши чашмош меҷиқа ва дар чашмои кӯдак спирт мерава. Ин ҳодиса гарчанде ки хандовар ба назар ҳам расад, аммо барои кӯдак он қадар ҳам хуб набуд. Акым мегзарем ба ролики, яъне видеоролики хандовар. Ин марде ки дидестен дар велосипед шидагия, ин на самом деле кандидатай дар мери Киев. Дар шаҳри Киев бояд ира ҳамчун мер город интихоб кунанд ва барои ҳамин и вид мекунад ки гӯё ай мошини қимат мефарояд дар велосипед мерава мебиёяд. Ва каме баъд фаҳмида мешавад ки ҳама ин ба хотири 1 минута ролике ки ба телевизион пахш мешуд карда будааст. Яъне чӣ хеле ки ба забони русӣ мегӯянд показуха. Вот они, я буду приезжать на машину, пересаживаться на велик и делать вид, что я такой же, как и вы. Снимайте меня, я крутой, давайте. ва мегзорем ба видеои навбатии тамошобинони гиромӣ. Дар Подмосковия як мактаббача аз балкони хучон аз ошинаи баланд пакети мусора мепартояд ба поин ва дар ин поин ман ҳамин одамо гузашта сабдан дар дастшон кӯдак буд ва ҳамун яке аз бутулкаи шишагӣ дар сари ҳамин кӯдак мезанад ва сари ин кӯдак мекафад. Дарҳол ин кӯдака ба балниса мебаранд ва экстрена оператсия мегузаронанд, яъне ҷарроҳӣ мекунанд. Оқибати ин кӯдак ҳоло ба ҳеҷ кас маълум нест. чӣ хеле ки мегӯянд ояндаи технология бениҳоят дур аст, аммо шумо хато мекунед. Ояндаи технология аллакай расидааст. Манам марҳамат бинед ки мошини Тесла чӣ гуна худашро идора мекунад, яъне аз хатаре ки аз пешаш мегузарад, худ аз худ худро ба як канор мегирад. дар ин ҳолат ронанда наметавонист, яъне успед намекард ки худашро тоб диҳад ва Тесла инро ба таври автоматикӣ анҷом дод ва ҷони ҳам худашро ҳам ронандаро халос кард. дар видеои навбатӣ чӣ гуна ки дида мешавад, ҳамин зана қатъи кӯдакош қариб буд ки ба замин фурӯ мерафт. ҳамроҳи ҳамин роҳ мӯъҷиза шуд ки онҳо аз ин ҳодиса хуб наҷот ёфтанд. дар
дар штати Лузиянаи Амрико як самолети бо муҳаррики сабук, яъне самолети хурдакак дар роҳи автомобилгард мефарояд ва мошине ки инро ба навор мегирад, шофёри он рости гап камтар ба шок меафтад. Хуб дар ҷои ин мешудед шумо ҳайрон мешудед ё ин ки не вақте ки дар роҳ рафтаистед аз пеши шумо як самолет мебарояд? Фикротонро дар комментария нависед. дар навори навбатӣ ман ягон чи комментиро ваъда мекунам, реаксияи ҳамаи ронандаро бинед, просто шок дағалтен. Аз дурии дур мебинад ки як баллоне аз як мошин мекана ба тарафи ҳамин мебия ва на тарсида аз мошин мефароя, успед мекуна ва и баллона обезопасит мекуна, яъне пеши роҳша мегира ки то мошиништа ягон зарал нарасад ва аҳюдаи ин кор ба хубӣ мебарояд. хуб дар навори навбатӣ ман ба шумо наворе нишон медиҳам ки дар Подмосковия дар магазино анамин фотографе ки дидестен дар дасташ телефон, ин фотографӣ начинаеше, яъне нав кора сар кардаге ва он чизеро ки дар подюбкаи занҳо ҳаст дар супермаркетҳо мегашта ва суратбардорӣ мекарда, ёра ню фотограф меган, ин суратҳои незаконния мегиранд, дар интернет мефурӯшанд, пахш мекунанд ва айни замон боша ура полисҳои Москва ҷустуҷӯ доранд. Тамошобинони гиромӣ, видеоролики имрӯза ба охир мерасад. Агар шумо обуна нашуда бошед, ҳатман дар канали Necatop обуна шавед ва дар канали мо лайк монед, зангуларо низ пахш намоед. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Хайр.